ассалому алайкум бародарон, хоҳарони азиз. моҳи шарифи рамазон муборак бошад. қурби асъори миллӣ имрӯз 7 апрел рубл хеле боло рафт. хушхабар: 100 евро ҳамагӣ 9820 сомонӣ. бародарҷоно, видеоро то охир тамошо кунед, кайф мекунед. ва $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳамагӣ 7919 сум. ганда хамидай бародаро. ва бародарони азизи ман, 100 евро ҳамагӣ 1360 сомонӣ. видеоро то охир тамошо кунед, роҳат мекунед. ва $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ҳамагӣ 1250 сомонӣ. ана шоҳ ҷоизаро тамошо кунед ҳозир. 5000 рублеи ҳамагӣ 815 сомонӣ. бародаро, и ганда хушхабар ай. дар Имон Интернешнл 2000 рублеи 326 сомонӣ. хутон дарк кардистен ки рубл хест ай. ва азизони ман, 1000 рублеи дар Имон Интернешнл 163 сомонӣ. машаллоҳ. Тавҳидбанк бародаро 164 сомонӣ. зудтар майда кинед, ни хушхабар ай. 1000 рублеи 163 сомону 50 дирам Алифбанк. азизони ман, дар бонки Эсхата 162,50 сомон. лайк, обуна шуданро фаромӯш накунед, видеоро падилитса кунед, ҳама бибинанд. Амонатбанк 163 сомонӣ. бародаро, и хушхабара ман намедонам чӣ ба шумо бирасонам. ва бародарони азизи ман, Орионбанк 162 сомону 20 дирам. нӯшаки ҷонтон шава дар ҳамин моҳи шарифи Рамазон. бузургии моҳи шарифи Рамазона бинен, 162 сомону 50 дирам шидаи Душанбе Сити. вай ҳама охирон бародаро, 1000 рублеиш 162,50 дирам. лайк, обуна шуданро фаромӯш накунед. аллоҳ нигаҳбонтон боша.